дар замоне ки таъмини амнияти миллӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлат ба шумор меравад, саҳми шаҳрвандони ватанпарвар ба хусус соҳибкорони маҳаллӣ дар ҳифзи марзу бӯми ватан рӯз аз рӯз назаррас мегардад. Бахшида ба 31-солагии рӯзи таъсисёбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи сарҳадии 5 аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ барои сарбозону афсарони марзбон постгоҳи нави сарҳадӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Мақсади асосии бунёди пости сарҳадӣ ҳифзи марзи ватан ва дастгирии афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадӣ буда, имкон медиҳад ки сарбозон дар шароити хуб хизмати ватанмодарро анҷом диҳанд. дар пайравӣ ғамхӯрҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ, ман иқдом гирифтам ки ба мақсади ҳимояи сарҳади давлатӣ барои марзбонон пости сарҳадӣ ба чунин шароити хуб ба истифода диҳам. зимни вохӯрӣ бо афсарону сарбозони ин пости сарҳадӣ қайд гардид ки бунёди чунин постгоҳҳо дар минтақаҳои назди сарҳадӣ на танҳо амнияти сарҳадиро таҳким мебахшад, балки рӯҳияи ватандӯстии мардумро низ боло мебарад. Зеро ҳифзи он на танҳо вазифаи сарбозон, балки қарзи ҳар як шаҳрванди бо нангу номус аст. با وطن و پیشوای ملت صادقانه خدمت میکنم. баъди ифтитоҳи пости сарҳадӣ дар отряди сарҳадии 5 бо иштироки роҳбарияти қисми ҳарбӣ, афсарону сарбозон, собиқадорони қушунҳои сарҳадӣ, чорабинии тантанавӣ ба ифтихори 31-солагии рӯзи таъсисёбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. зимни баромад қайд карда шуд ки ҳар як давлати соҳибистиқлол барои ҳифзи марзу бӯми худ ва таъмини суботи дохилӣ ба ниҳодҳои низомӣ такя мекунад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз чунин сохторҳои муҳим ва зарурӣ ин қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. қушунҳои сарҳадӣ дар таъмини амнияти миллӣ, осоиштагии дохилӣ ва устувории иҷтимоӣ нақши назаррас дорад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста барои беҳбудии шароити хизматии афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, муосирсозии таҷҳизоти низомӣ ва омодагии кадрӣ тадбирҳои судманд меандешад. бояд зикр намуд ки афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадӣ дар ҳифзи соҳибихтиёрии сулҳу суботи мамлакат саҳми беназир доранд. бо шарофати ин ниҳод ва дастгирии пайвастаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарҳадҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол таҳти ҳимояи боэътимод қарор доранд. дар идомаи чорабинӣ як қатор афсарон, фаъолони ҷомеа бо сипосномаву аълочии қушунҳои сарҳадӣ ва медали ҷашнии 30-солагии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қадршиносӣ карда шуданд. ҳамчунин аз ҷониби сарбозон амалиёти дастгирии қонуншиканони сарҳадӣ ба намоиш гузошта шуда, дар ин рӯз барои марзбонон дастурхони идона низ ороста гардида буд.